салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако бозам навор имрӯз аст аламин намуд паплинои гул майда ки аҷоибот хушро омадай 3 метр 70 сомон. материалаш доинги тоза ҳай. нигоҳ кунен, материали беҳад хушрай. кадоми айнами лави мулкаш мешинаса медонед чиаи качество бомба. бани гарошко духтаро дигар рангош омадай. диден ҳам қасриятои хушруш омадай ки 3 метр 70 сомон. ин духтара мира мепурсад ин ранг набуд омадай. то инҷаро 70 сомони оранҷеви чаҳай. сирхаки короче набаяда сирхи паста какай. се расветка сирхай. ин духтаро кадомиш махлои скриншот када дар WhatsApp партен. доставка хати кор мекунем, наша доставка дар WhatsApp рӯи экран буда нависед. без скриншот духтаро ягон саволда ҷавоб гирифта наметонем. 3 метр 70 сомон нархи донашай духтаро. ба духтаракони паплинака омада нигоҳ кунен. иранхи гил майдаки хушру 3 метр 70 сомон духтаро. даҷи хайна ролонои бая ҳастанд.